Шермурод Тоғай имом-хатиби масҷиди Тинҷилики шаҳри Тошканд пешниҳод кард ки аъзои гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ва пайравони ҳизби мамнӯи таҳрир ба ҳукми қатл маҳкум шаванд. Тоғайр даргузашта бо пешниҳоду изҳороти баҳсбарангезаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ маъруф буд. Пешниҳоди ахири Шермурод Тоғай низ рӯзи 28 ноябр дар саҳифаи фейсбук нашр шуд ва 29 ноябр дар тамоси телефонӣ бо Радиои Озодӣ гуфт ки пешниҳодашро ба хотири оромии кишвар ироа кардааст. Ӯ гуфт нисбат ба онҳое бояд аз ҷазо кор гирифт ки дар кишварҳои исломӣ ҷорӣ набояд ба душманони дину мардум ки монеи рушд ҳастанд раҳм кард. Онҳо ба зиндони бепул, ғизои бепул ва шароити бепул одат карданд. Аз онҳо ҳеҷ фоида нест. Шермурод Тоғай гуфт: мо мебинем ки дар дунё чӣ мегузарад. Онҳо масҷидро дар нимҷазираи Синои Миср тарконданд. Ман ин пешниҳодро ба хотири оромии мардум кардам. Намедонам ки чӣ гуна андешаи маро мепазирад, аммо ҳарфи ниҳоиро дар ин маврид раҳбарияти кишвар мегӯяд. Ин имом-хатиб ҳамзамон гуфт ҳар чизе ки ӯ дар ин бора дар фейсбук навишт фатво нест, балки нуқтаи назари шахсии ӯст. Дар бисёре аз кишварҳои собиқи шӯравӣ аз ҷумла Ӯзбекистон, ҳизби таҳрир созмони террористиву экстремистӣ шинохта шудааст. Афроди гумонбар дар узвият ба ин созмон ба муддатҳои тӯлонӣ зиндонӣ мешаванд. Бино ба иттилои ҳуқуқдонҳои маҳаллӣ, дар ҳоли ҳозир ҳазорҳо шаҳрванди Ӯзбекистон бо ҷурми узвият дар ҳизби таҳрир, нурдҷӯлар, ҷиҳодиҳо ва давлати исломӣ дар зиндонҳои ин кишвар адои ҷазо мекунанд. Имоми масҷиди Тинҷилики шаҳри Тошканд Шермурод Тоғай бо изҳоротҳои баҳсбарангезаш маъруф аст. Қаблан Тоғай журналистонро интиқодгарҳо номида Муниса Ризоева, овозхони маъруфи эстрадаи Ӯзбекистонро шарманда хонда буд. Пешниҳоди як имом-хатиби Ӯзбекистон дар бораи ҳукми қатли аъзои гурӯҳи давлати исломӣ дар ҳолест ки мақомоти Тоҷикистон дар 2 соли ахир бар зидди ақидаҳои ифротӣ ва ҳам пайвастани шаҳрвандон ба сафи ин гурӯҳ муборизаро шадид карданд. Қонунҳои Тоҷикистон барои баргаштаҳои пушаймоншуда афв ва барои зархаридону мубаллиғон муҳлати тӯлонии зиндонро пешбинӣ мекунад.